вазъи эпидемиологӣ дар ноҳияи дурдасттарини вилояти Суғд Кӯҳистони Мастчоҳ мӯътадил аст. аз рӯи маълумотҳои расмӣ давоми 6 моҳи охир танҳо 20 ҳолати сироятёбии сокинони ин минтақа ба коронавирус ошкор шуд. аз ин рӯ духтурон мегӯянд ҳолати эпидемиологии Кӯҳистони Мастчоҳ нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд беҳтар мебошад. COVID-19 дар деҳаи мо бисёр ба ҳамин беморӣ шуданд. як 5-6 бемориҳо ҳам хеле асар гузаронда сиҳат саломат шуда баромаданд. антисептико барои пешгирӣ маскаҳо, перчаткаҳо ба мардум ба тақсим карда додем. хоб ҳамаш нағз вай нест. новбаста аз беҳтар ва хуб будани вазъи эпидемиологӣ дар ноҳия корҳои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус байни аҳолӣ ҷоннок ба роҳ монда шудааст, чунки пешгирӣ намудани коронавирус аз табобати он осонтар мебошад, мегӯянд мутахассисони соҳаи эпидемиологӣ дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ. бисёр бемориҳоро ёрӣ мерасонем, хусусан бемориҳои фишорбаландӣ, бемориҳои дил, бемориҳои қанд ва ҳамин бемориҳо дар ҳамин деҳаи дурдасти ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ ёрии худро мерасонанд. вазъи эпидемиологӣ дар ноҳия агарчи хуб бошад ҳам вазъи роҳ дар Кӯҳистони Мастчоҳ ташвишовар ва нигаронкунанда боқӣ мемонад. зеро роҳҳои нақлиётгард тамоман ба талаботҳои стандартӣ ҷавобгӯ нест, чунки ин ноҳия байни баландкӯҳҳо ҷойгир шуда роҳ аз ҳисоби кӯҳҳо ба таври каҷу килеб сохта шудааст. 95% роҳҳои нақлиётгард ва ҳам пиёдагард дар ағбаҳо сохта шуда ва ҳатто мумфарш нагардидааст. مثلا همونجا تا همینجا 2 ساعت پیاده میبریم، ماشین نیست. برونده 2 روز خام میریم، بعد 6 روز دیگه خونه مونده. آخه بعد زمستون میشن ما چون میکنیم مثلا نگو علاجش نیست. соромоҳ корманди тиб аст. вай аз хона то ба маркази саломатӣ яъне ҷои корияш омадан 2 соат пиёда роҳро тай мекунад. вай аз нообод будани роҳ нигаронӣ дорад. дар фасли зимистон барои нақлиёту пиёдагард роҳ хатари ҷиддӣ дорад, зеро ҳангоми ҳаракат тавассути роҳи пурбарфу яхбаста эҳтимолияти якбора лағжида фаромадан ба ҷарӣ вуҷуд дорад. барфи калон дар фасли сармо на танҳо кӯҳҳо, балки роҳҳоро мисли кӯрпа мепӯшад. زمستون عذاب نمیتونیم پیاده میبریم، ماشین نیست، مبلغ نیست، چه کنه؟ یک ماشین که تشکیل میکنه، زاره تشکیل میکنه، ماشین نیست، ما پیاده سوار عذاب کشی سادیم. مثال دخترها هیام ابولای بچه‌ها بیارم به اولگاه همه خیلی عذاب میکشن. خداها مرمونی. аз мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ иттилоъ доданд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои мумфарш ва азнавсозии роҳҳои ин ноҳия лоиҳаеро ба тавсиб расондааст. дар асоси он 90 километр роҳҳои нақлиётгарди айнии Кӯҳистони Мастчоҳ мумфарш ва азнавсозӣ хоҳад шуд. барои амалӣ намудани ин кор хулосаи сармоягузоронро интизоранд. имрӯз аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ хеле ба ҳамин таъмир ва азнавсозии роҳҳои ноҳия мо аҳамияти ҷиддӣ медиҳем. аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳа шудагӣ аст, лоиҳаи ҳамин роҳи айнии Кӯҳистони Мастчоҳ ва мо итминон дорем, ки дар оянда ҳамин роҳ пурра азнавсозӣ мешавад. мумфарш аз рӯи таҳлили коршиносон, агар роҳҳои нақлиётгард ва пиёдагарди ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ ба таври замонавӣ аз нав таъмир ва мумфарш карда шавад, инфраструктураи ноҳия беҳтар гардад, эҳтимолияти ба ноҳияи сайёҳӣ табдил ёфтани ин мавзеъ вуҷуд дорад. чунки ноҳия дурдасттарин буда байни баландкӯҳҳо, ки манзараҳояш зебо ва дилрабоянд, ҷой гирифтааст. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.